قرب евро дар тоҷикистон дар ҳафтаи ҷорӣ бори аввал аз ҳадди 11 сомонӣ ва қурби доллар низ бори аввал дар чанд соли охир аз ҳудуди 10.5 сомонӣ поин рафт. дар бозори сиёҳ барои 1 доллар амагӣ 9 сомонию 50 дирам то 9 сомонию 60 дирам ва барои 1 евро як каме бештар аз 10 сомонӣ медиҳанд. қурби рубл низ дар тоҷикистон як каме поин рафтааст. бонки миллии тоҷикистон барои муомилаҳои рӯзи 5 июли соли 2022 қурби расмии 1 доллару 10 сомонию 45 дирам, қурби 1 евроро 10 сомонию 92 дирам ва қурби 1000 рубли русиро 176 сомонию 50 дирам муқаррар кардааст. рӯзи 1 июл дар анҷоми ҳафтаи гузашта ва оғози моҳи нав қурби доллар 10 сомонию 56 дирам, евро 11 сомонию 2 дирам ва 1000 рубл 177 сомонӣ буд. қурби асъори хориҷӣ дар бонкҳо боз ҳам поинтар аст. аз ҷумла дар Орион банк ҳоло барои 1 доллар ҳамагӣ 9 сомонию 70 дирам, барои 1 евро 10 сомонию 10 дирам ва барои 1000 рубл 168 сомонӣ медиҳанд. Спитамен банк 1 долларро 9 сомонию 90 дирам, 1 евроро 10 сомонию 10 дирам ва 1000 рублро бо қурби хеле паст 160 сомонӣ мехарад. ташкилоти хурди ҳумо долларро бо қурби 10 сомонӣ, евроро бо қурби 10 сомонию 20 дирам ва 1000 рублро 176 сомонию 90 дирам медиҳад. бонки Схата низ долларро бо қимати 10 сомонӣ, евроро бо нархи 10 сомонию 25 дирам ва барои 1000 рубл 176 сомонию 50 дирам медиҳад. доллару евро дар 3 моҳи охир қариб 30% қурби худро дар баробари сомонӣ аз даст доданд. ёдовар мешавем моҳи март қурби доллар то 13 сомонӣ боло хеста, қурби евро аз 14 сомонию 30 дирам гузашта буд ва аммо бархилофи интизороти мардум уфти ба шиддати қурби доллару евро боиси коҳиши нархи маҳсулот дар бозорҳо нашуд. ин дар ҳолест ки моҳи март маҳз боло рафтани қурби асъори хориҷӣ як сабаби умдаи боло бурдани нархҳо гуфта мешуд.